Ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, имрӯз бо як модаре ки дар ҳақиқат ба заҳмати меҳнати худаш чӣ мебинед, дар ин ҷо партовҳоро ҷамъ мекунанд, ризқ рӯзии фарзандашонро пеш мебаранд. Пеш аз видеоро сар кардан, ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки шумо дасти кӯмак хайр кардан натавонед, зӯртон нарасад, як лайк монед ва видеоро ҳатман дар поделиться кунед дар имотон ватсаптон ки дигарро бубинанд, шояд шумо натавонед онҳо хайр кунанд ва дар пешатон кадоме бошад гап занед, дастгирӣ кунанд, видеоро паҳн кунед, лайк мемонед, чӣ кор мекунед, фикртон набинависен. ҳозир аз рӯзгори апамон хабардор мешавем, пешгирӣ мекунанд. яъне ки чӣ хел мебинед, якташ дар ароба ховай, яктаи дигаш амиҷа дай, яктаи дига майдачай худчай. аз шавҳартон ҷудои бародаро мақсад ба ягон кори бад даст намезананд, миян ҳамчӣ мебинем партовҳо, салафанҳо ва дигар чизҳоро ҷамъ гир мекунанду зиндагишонро пеш мебаранд. ва апаҷон, як минут метавонӣ камераро нигоҳ карда гап занӣ, якум хута муаррифӣ мекардӣ апаҷон? ман Али Муба Санифамо, айми шаҳри Душанбе дар Хобгоҳ зиндагӣ мекунам. нами бахлашка салафан мечкичинам, рӯзи фарзандома мегзаронам. даст ба дуздӣ ба ғарӣ намезанам, ба меҳнати ҳалол мекунам ки шиками фарзандома сер кунам. чӣ ном дорӣ духтарҷон? Сабрина. бисёр номи зебо. хайр, картаи хутон ҳасте апа? ман рӯз гап ина ба мошин рафта иста будам ки ҳами апара дар раҳ дидам, ногаҳон ман ягон маслиҳат кардаг нестам, ягон гап хабари хеле бардуруғ намебинам. адресошам метам, бияин хутон бибинем, бифаҳмем, айҳолшон хабардор шем. як бачаи он дигари, як бачае ки дар ҳақиқат чӣ хел мебинед дар ароба, боз ман навошам мекунам, мебинед дар оҷа хинакӣ дар ховаи бародарот бо инаи духтаракиш ларзидестай. ай шумо чӣ қадар ёрдам, картаи худаш ҳастай, номерои телефони ман ҳастай, через ман метавонем ки бием бирем бибинем айҳоли аҳволшон хабардор шем. хобгоҳдан ман рӯз гап кор даим саҳро наметавонам ки хобгоҳшон бирам ва навор кунам ва ай ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам ки чанд рубли ҳастай дастгирӣ кунед, апада партоен, кадоме ки сарфам намерен, номерои ман ҳастай, занг бизанен, мо қати шумо алоқа мебироем апаҷон. ҳамин дифтарша бояд тавобат кунад, хича нишон намета дар ин ҷо пишти камера дай. мо дуо кунем ки иншоалло оянда ё хуб мешавад боз. ва як чизро мегӯям ки аз фалаки замистон даромад ва кӯмаки шумо дар кор ки ин дустуякҳои мо хунук нашаванд, коро ҷамъ мекунанду дар аробашон мемонанд ва мераванд аз паи корубору зиндагии худшон мекунанд. бисёр нафароне ки канали моро тамошо мекунанд аз федератсияи Россия ҳастанд, муҳоҷирое ки тоҷик ҳастанд, дар федератсияи Россия кор мекунанд ва иншоалло ки бовар дорам ки шумо дар кӯмак мекунанд. чӣ гуфтанӣ ҳасти барои онҳо? гуфтанем ки худованд ҳамаи ҳамаи бандои муъмину мусулмона худованд баракат бита, ай авволи амои камбағало бахабар мешен, худованд парвардигор умри дарози ба баракатшон бита, парвардигор ай эмо хошон накунанд, дисти кама набинанд, чӣ муроду мақсаде доранд ба муроду мақсадшон бирасонанд. парвардигор худоҷон мурдаошона раҳмат кунад, зиндаошона умри дарози ба баракат зад. парвардигор худоҷон ходи заврира набинад, худованд хошон накунад ки ҳамин мои камғалоро дастгирӣ мекунанд. худованд як чиза сабаби як бандаи муъмини мусулмонаш мекунад. хита бачаҷон сабаби мо кадай айдина худат мора ёфтӣ. мисол имрӯз сабаб кадай худованд ки ҳамин бандаи муъмини мусулмони мара худованд як бандаш бирасонам ки дар ҳамин зимистон омадисай, ман фарзанд ва пули надорам ки бовар ку бачаҷон ма барам балинсаи қараболо дар 8 корпуса ховуш мекунам, надорам ҳамин шароите ки барам амира хоб кунам. ба чӣ вазъиятам бовар ку попишо мекандаи ман намедонам ки попиши бихарам, об бихарам, руған бихарам, качкаша бихарам. худо ҳамашона баракат ка парвардигор ба сари баланд рафтиям, ба сари баланд биёям. парвардигор ҳар як бандаи муъмини мусулмона мушкилша осон гардона, қиёматша обод кунад. парвардигор худоҷон хошон накунад ки ин дунё ҳичи нестай, ин дунё фақат як кори амри хайри кадагид мемонаву не хона мебарем, не дар мебарем, бачам як кафана худованд насибмон мекунад ё рикни. Мумин Аллоҳ акбар.
خداوند همه را به ایمون چکنه خدا انشالله امیدوارم که دست کمک دراز نکنن و چیزشی باز ما با شما تماس بگیرم بچه هم مجبور میشم که را دمیم که روبای کلون میگیره و در ایران میروه و میوید چه قضور نیا بچه هم یا روبا را میگیریم میوید میده اپا جون یا بار دیگه سلام علیکم اپا جون چکو میکنی اینجا ده؟ چه سلافان بچه هم میچینیم نیم بخلاشکا میچینیم خروبکا جمع میکنیم روزی فرزندم هم میگذارم یا را چکو میکنین جمع میکنین؟ میرم میبرم زواد را زوادش را میسپارم سومش هم میگیرم نمی خونه در پرادکت ها میخرم پول خونه میتم ما اوبشیتو در زندگی میکنم اوبشیتو گیپرازنده گیپرازنده این آدرس شما؟ پاسی بزرگ باز قطعی تایخیان جدا نیستین؟ نه جداییم فرزنداش هم یکم با قنده چوی خوخه یکم نونه یک کایکی دستش رسید خیلی بگوی هر روز بیایه یوردان کنم اورا نیسته خیلی در اوبشی زندگی میکنم جایی که ما زندگی میکنیم بچه جان اونجا هر خیلی ادامو هستن اداموی ماینوش هم هستن کدام چیزی میکنه خوص از برای خدا چیزی که کارتا اختونه هسته؟ او کارتا دو اینا کدامی کلچه شو وارده اپا مونده پروردگار خدا اخوری را نبینه خدا جان پروردگار خدا جان اخور تو نکنه آمین هزار رحمت اپا جانو تا کجای بچه جان این هم این خدا برکت اونتا بچه هزار رحمت بچه جان دوام بنده شا کمرس کده بیرس کنه خیلی فرزنده ما بچه جان ما خدا را شکر که رای مهنت گرفتم ما را خداوند دوست بدارم ما ادامی خداوند ادامی دوستدار شد درد غم امیتا ایشالله میگذره ضرور ای همه بچه های موجیر می ندارم ای خلق توجه که من ندارم که اولی مو بخبره انشالله خدا را شکر خدا ای بد نکنه پروردگار خدا جان سلامت باشی دختر جان آمین آمین رحمت نه سه فرزند قطعی ای پای رزق روزی زندگیشون